салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra F, яъне хэтчбек аст бародаро. Солиш 98 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хэтчбек, объем 1.6. коробкаш механика, ҳолаташ беҳтарин е бародаро. мошин як дастхати гаштагие, матоъ коробка ходовой 100 фоиз, сиди салон, кондитсионер дора, матоъ коробка ходовой 100 фоиз, задагӣ писдагӣ надора. хулоса на ходовой бияган расход фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дора дар шаҳри Норак. нарша 40 000 сомон гуфта шуда. харидори аниқ боша бо мега савдо мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти пурра ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Opel Vectra A, солиш 94 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолаташ хуб ай. мошин бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. срочна сум дар Корея фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нарша 26 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо мега савдо ҳам дорад. касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дастгирия бародаро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. мошини навбатӣ Opel Zafira, солиш 99 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолаташ созай. мошин бародаро на ходовай, ҷош дазавадӣ мешавад, ҳамаш 100% кор мекунад. ҳуҷҷати солонаш бочидагӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 48 мега. мошин хар бошад, биё ай пешбина мега савдо мекунем назди мошинда. бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Астради караван аст бародаро. солиш 98 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро кузовш тоза, задагӣ писдагӣ надора, матоъ коробка ходовоишам созай, ҳуҷҷати солона дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 44 000 сомон мега. харидори аниқ боша савдо мешавад назди мошинда. касоне харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатӣ бародаро Astra F дар кузофи седан ҳастай. солиш 95 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолаташ хуб ай бародаро. мошин газу бензин кор мекунад, матоъ коробка ходовоиш созай, чашкаҳош мега созай, варид надорад, 4 баллони нав дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нарша 33500 мега.
марҳамат бародарони хайдор, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии бародаро хундаи портер аст ки дар навори гузашта якта мондагӣ будем, қиматтарак буд, бародаро арзон пурсиданд. соли 2000 коробкаш механикаи ҳолаташ беҳтаринай, 6 баллони нави пачка дорад, аккумуляторашам навай, мотори состоянии хубай бародаро масъала намехӯра, краскаш тозаҳай. хулоса мошини нахатдор биягон расход, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нақша 52 мегаб, мошини хар боша биё пеш бина, савдо мегаб мекунем назди мошинда. касоне ки харидори аниқ ҳастӣ бародаро, рақамҳои рӯи экран дар занг занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо мехоҳем мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ё реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо суолот ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва бародароне ки Канада меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наварҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. хайр то наварҳои оянда.